Ифтихорнома наиш актёри беҳтарин. Иш дар театр фестивали немисия ишам иш даставия ҷои сеюм. И як нафар, як донишҷӯ худаш. Кадом факулта? Романи германӣ. Иш ай ҷумҳуриявӣ ай тараф кумитаи ҷавонон ба донишҷӯ додагиам. Иш даставӣ ай футбол ай. Ишам кубоки футбол ай. Саломат бош, бародар, худатон муаррифӣ мекардед, бахшиш. Худатон муаррифӣ, бисёр суханҳои хуб гуфтӣ, бародари азиз. Имрӯз мо мехоҳем, ки дар факултаи романӣ германӣ, ки ба тамоми рушди рӯи ҷаҳон дахолат дорад ва имсол соли рушди сайёҳӣ аст, мехостам, ки дар бораи ҳамаи факултет шумо каме ҳам боша маълумот гирам. Дар ин ҷо мебинам раиси иттифоқи касабаи факулта ин Аминҷон шумо ҳастед. Марҳамат, сухан ба шумо. Ростӣ, чӣ қадар ки дар бораи ин факултет сухан гӯем, кам аст, чунки дар ин факултет устодони беҳтарин, донишҷӯён ва факултет худашам, ки навбунёд аст, беҳтарин шароитҳо барои донишҷӯён, барои омӯзгорон шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст, ки донишҷӯён бо тахтаи электронӣ, бо мизу курсиҳои нав, бо ҳама таҷҳизотҳои замонавӣ, яъне муҳайё карда шудааст. Танҳо ба донишҷӯён лозим аст, ки дар факултети забонҳои романӣ, ки забонҳои фаронсавӣ ва олмонӣ ки мехонанд, донишҷӯёнро мебояд, ки танҳо ва танҳо ҳамин донишро аз бар намоянд ва яке аз тарҷумонон, яке аз омӯзгорони пеши пеш шаванд ва пеши Тоҷикистон шаванд ва Тоҷикистони азизамонро дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ намоянд. Ташаккури зиёд, бародари азиз, беҳтарин.